Салом, дӯстони азиз, бародарои қадрдон. Чойхонаи Сайёҳ. Бовар мекунед, як корда бениҳоят хирсандам. Дидум, ҳаловат бурдум. Ами як чи танамда виж гуфтага, ҳаловат бурдум. Ана, ма шумода нишон метам, тамошо кунед, баъд чақчақ мекунем. Тамошо кунед, ки дар дигар давлатҳо, дар давлатҳои пешрафтаи абарқудрати рӯи дунё, бугем, Америкаву Лондону дигаву дига ҷода, нигоҳ кунед, Тоҷикистони моро нигоҳ кунед. Ина, бародаро, тамошо кунед, дар худи Америка. Иҷа киҷо, якай доди худо? Таймс Сквер, Нью Йорк. Нью Йорк. Киҷо, киҷо? Нью Йорк, Нью Йорк, Таймс Сквер. Ай ҳамада майдони маъруфтарин дар сайёрамонда, точкаи знаменитый дар сайёрам ҳаминҷа. Ина, хитон гӯш кардем, бародаро. Ина тамошо кунед, ҳаловат бибарен, чиста барои шумо. Ина, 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 дидӣ, бозори чия иҷа? Бозори Меҳргон. Ина, ина, чакар карта, чаканоро би. Ина, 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 бародаро, тамошо кунед, ҳаловат бибарен, чиста барои шумо. Ин иҷа хай, ин иҷ чия? Бари парчам, бари парчам да. Ин мусфед, усто, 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 устои чӯбтарош, оҳангар. Хай, кӯҳу дашту тепа вайлоғмон. Инҷа бая боғи Истиқлол, парчами боғи Истиқлола. Зиндаву сарбаланд бошед, бародаро. Ина дидем, ҳаловат бурдем, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ана, ина пешравӣ мегам. Ана, Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш! Зинда бошед, гап нест, бародар. Ана, дидем, бачаҳо, ила шукрона карда накун, шукронаи сулҳу салоҳ, шукронаи ободӣ. Ина мо дар дуруни Сайёҳем, ина мебинем, ина чӣ қадар ободӣ, чӣ қадар зебо. Барои чи сайёҳӣ гуфтам? Ки бинем, ки тамоми сайёҳиҳои моро дар тамоми рӯи дунё нишон додастем. Боқӣ сарбаланду хонобод бошад, Худо нигаҳбонтон боша, зиндаву сарбаланд бошад. Ва дӯстони азиз, розыгрыш. Ширкати Фаберлик тасмим гирифтагиай, мақсад ки барои коригарош ва нафаре ки мехоҳанд, ки ҳози кор дабдуроянд. Ва дар инҷа ман бозам ба дил пур гуфта метавонам, ки ай 15 сола то 40-50 сола бонуво метавонанд, ки кор ва фаъолият кунанд, соҳиби маблағ шаванд, зиндагишонро пеш бибаранд. Ҳамин апара гӯш мекунем, чӣ мега. Салом алейкум, бонувони азиз, донишҷӯ духтарҳо. Мо якчанд директорони пешқадами компания Фаберлик тасмим гирифтем, ки барои шумо туҳфаҳои қиматбаҳо аз қабили телевизор, духовка, пылесос, миксер, набори кортҳо, постельное бельё, утюг ва набори кухни монда шуморо хурсанд кунем. Шумо аввалин дараҷа бояд дар командаи беҳтарини мо номнавис шуда, личный объёми худро 30 балл кунед, инчунин обучениҳоро гӯш карда, активно иҷро кунед ва шумо ҳам соҳиби кори беҳтарин мешавед ва ҳам аз ҷониби компания ҳадя бурд карда, дар розыгрыши мо иштирок мекунед. Мехоҳед? Пас дар номерҳои ватсапи мо нависед, мо шуморо интизорем. Гӯш кардем, апара. Мақсад, ина рақамҳои телефоншон, занг бизанем, кор ва фаъолият кунем. Ай бекор Худо безор гуфтага. Ин тиҷоратай, бизнеси интернетиай. Ман шуморо тавсия метавам, маҳрамат, кор ва фаъолият кунем, дурӯғ нагем, фанду фиреб накунем, ба Худо рост бошем. Тиҷорат дар ягон давру замон дурӯғ гуфтагӣ нестай. Тиҷорат кунем, зиндагитонро пеш бибарем. Худо нигаҳбони ҳама.